راحت سفید و اقبالت بلند باد تاجیکستانی عزیزی من. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва бар кулли мардуми соҳиби истиқлоли тоҷикистони азизамон. бар ҳамаи шумо тансиҳатӣ, саломатӣ, хонаободӣ хоҳон ҳастам. дуо кунем ки тоҷикистони соҳиби истиқлоли азизи мо доимо тинҷу ором, сулҳу субот поянда бимонад. амин. баъдан бар ҳамаи мо шумо маълум аст ки аввалин ҷавоне ки дар UFC аввалин ҷавони тоҷик ғолибиятро ба даст овард. вақте дохили сомонаҳои иҷтимоӣ шудем, албатта бисёр блогерҳо миннатдории худро баён карданд ва муборакбодӣ карданд ва аз он ҷумла мо ҳам хостем ки як муборакбодии худро баҳри ҳамон ҷавони бузург, баҳри ҳамин гуна ҷавонҳое ки имрӯз парчами давлатии соҳиби истиқлоли тоҷикистони азизи моро дар байни дигар давлатҳо номбардор мекунад, муаррифӣ мекунад ва боло мебардорад. албатта ин аз дасти ҳар кас ҳам намеояд ва бигзор дуо кунем ки тоҷикистони соҳиби истиқлоли азизи мо ҳамин гуна ҷавонҳои боистеъдод, ҷавонҳои шуҷоъро боз ҳам зиёд кунад, барорад, то ки давлати соҳиби истиқлоли мо дар байни дигар давлатҳо номи боло бигирад. ва ба падару модари Нурулло Алиев миннатдории худ ва миннатдории аҳлу оилаи худро мерасонам ки чунин фарзанди хуб, чунин фарзанди боистеъдод ба воя расонданд ва аз он ҷумла ба омӯзгори ана ҳамон Нурулло Алиев, яъне ки возеҳтар гӯем ба ҳамон устоде ки ӯро тамрин, машқ ёд медиҳад ва имрӯз сазовори чунин ҷойҳои хуб мешавад. албатта мо фахр мекунем ва намегӯяд ки Нурулло Алиев, балки Нурулло Алиев аз Тоҷикистон. барои ҳамин дӯстони азиз дуогӯи ана ҳамин гуна шермардое бошем ки ҳамеша барои ватан ҷон мекунанд ва барои ватан, барои ободию обрӯи ватан кӯшиш мекунанд ва аз он ҷумла мо ҳам чунин ҷавоне бошем ки албатта аз дасти мо як шахсият осеб ва озор набинад. мисли дигар одамҳо мо мехоҳем ки тоҷикистон ҳамеша ба пеш бошаду ва ҳамеша сулҳу субот поянда бошад. راحت سفید و اقبالت بلند باد تاجیکستانی عزیزی من. همیشه سلامت و سربلند باشید هموطنان عزیز. تاجیکستان به پیش، به پیش.